дар ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд ду нуқтаи нави хизматрасонии ширкати Мегафон Тоҷикистон ифтитоҳ гардид. Яке аз он дар хиёбони Исмоили Сомонии маркази ноҳия ҷойгир шудааст, ки барои хизматрасонии хубу босифат ба мизоҷони ширкат дастрас мебошад. дар рӯзи аввалини кушодашавии ин нуқтаи хизматрасонӣ ба се муштариёни аввал симкорт бо тарофаи биё суғд фаъол бошамагӣ бо нархи 65 сомонӣ ройгон пайваст карда шуд. ҳамчунин дар ин рӯз ду нафаре ки аввалин шуда симкорт бо тарофаи биё суғд фаъол бошро харидорӣ намуд, соҳиби тӯҳфаи ширкат яъне роутер гардиданд. наздиктар аст мана бо он офҳамое ки мешад омада мо ин офис пурсон мешавем. инам як қадами устувор барои дурахшонии анамин Тоҷикистони азизамон мебошад. муносибати оператор беҳтарин аст. пурсон мешавем, албатта ба ҳама саволомон хуб ҷавоб мегирем. хуб аст. гуфта мешавад ки ҳоло ба ҳамаи мизоҷони марказҳои оператор доираи пурраи хизматрасониҳо дастрас аст. яъне дар марказҳои нави хизматрасонӣ мизоҷон метавонанд симкортро бо тарофаи махсуси биё суғд фаъол бош ҳамагӣ бо нархи 65 сомонӣ ба даст оранд. смартфонро метавонанд танзим кунанд ё аз корт бо ёрии хизматрасонии кэш-аут маблағи нақд гиранд. нақшаи корӣ дар идораҳои нави хизматрасонӣ аз соати 8 субҳ то 17 бегоҳ муайян шудааст. дар ҳамаи маҳалҳои аҳолинишин маркази хизматрасонии ширкат дар нуқтаҳое ки ба осонӣ дарёфт карда мешаванд ҷойгир карда шудаанд. меҳмонҳои ин шаҳру ноҳияҳо низ метавонанд ба зудӣ дарёфт кунанд. масалан дар шаҳри Истаравшан маркази хизматрасонии наве ки дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ дар маркази савдои Авис ҷойгир шудааст, кору фаъолиятро сар кард. инчунин дар ҷамоати лоҳутии шаҳри Конибодом, ҷамоати Хамид Алиеви ноҳияи Зафаробод ҷойгир аст. барои ташриф меовардагон ба маркази хизматрасонии ширкат ҳама намуди хизматрасонӣ дастрас аст. онҳо метавонанд симкорти навро бо тарифи махсус биё фаъол бош суғд бо нархи ҳамагӣ бо нархи 65 сомонӣ харидорӣ намоянд, танзими телефонӣ кунанд, бо усули кэш-аут пули нақд гиранд. реҷаи кории марказҳои хизматрасонии нав аз соати 8:00 то 17:00 буда, рӯзи истироҳат якшанбе мебошад. наздиктарин суроғаи маркази хизматрасониро муштариён метавонанд аз сомонаи ширкат ба даст оранд. нуқтаи дуюми хизматрасонӣ дар ноҳияи Зафаробод ки нав ба фаъолият оғоз кард, дар маркази ҷамоати Ҳамид Алиев ҷойгир шудааст. дар рӯзи ифтитоҳи он мизоҷони зиёд ҷамъ омаданд то аз хизматрасониҳои қулай ва тарофаҳои нави ширкати Мегафон огоҳ шаванд. дар ин нуқтаи нави хизматрасонӣ низ ба 5 мизоҷони аввалин симкорт бо тарофаи биё суғд фаъол бош ройгон пайваст карда шуд. ҳамчунин се нафаре ки аввалин шуда симкорти ин тарофаро харидорӣ намуданд, соҳиби роутер гардиданд. ин иқдом бо мақсади боз ҳам ҳавасмандкунии мизоҷони ширкат амалӣ карда шуд. ватсап кити бачаҳом гидиб гап мезанам, сони ютуба медарам, Мегафон ман дар истифода мебарам, чунки ҳамин ҷамоате ки мо зиндагӣ мекунем дар ин ҷо антенни ин нақс кор мекунад. мавҷи интернетшон аст? мавҷи интернетшон аст, чунки москва ки фарзандом ҳаст ва ё ки ман алоқа мекунам, худам рафта омада инокти алоқа мекунам авунҷа истода. барои ман бо давидан омадам ки як навигариётон бошад гирамсони авай ҳозир номшон се гуфтан хонаву бурда шинона ҳамин хелак барам хонава гуфта. аз оғози сол то охири моҳи апрели соли равон ширкати Мегафон Тоҷикистон дар шаҳру навоҳии вилояти Суғд 11 нуқтаи нави хизматрасониро мавриди истифода қарор медиҳад, ки се адади он дар шакли муосири эко оро дода шудааст. ҳоло дар ҳудуди вилоят дар умум 76 толори ширкат фаъолият мекунад, ки он яке аз шабакаҳои бузургтарини хизматрасонии алоқа дар минтақа ба ҳисоб меравад. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Иттилоотии Хабар.